айни ҳол ман ба шумо буридан ва шакл додани дарахти гелосро нишон медиҳам ки ана асосан дарахти гелос коса шакл ва зина ба зина ана бурида мешавад, шакл дода мешавад ки дар назди мо ана мана ниҳоли дусолаи гелос истодааст ки мо бо шакли зина ба зина инро ана шакл медиҳем ки пеш аз ана вақти дар вақти шакл додан мо аввало навдуҳои мана аз бехи ниҳол баромадагӣ ва навдуҳое ки ана захмдор касалӣ ва аз ҳашарот зарардидагӣ шикастагӣ ва инчунин ана навдуҳое ки ана халал мерасонад барои ана ниҳол дар навбати аввал ҳамонро мегирем. ҳоло мо навдуҳои мана яксоларо ана аз 3 қисмашро бурида мепартоем. ана инчунин навдаи ана марказира шакл медиҳем. марказиро аз дигар навдаҳо баландтар ба масофаи 20 сантиметр баландтар монда мебурем. ки дар оянда бояд боз зина ба зина ин навдаро бояд давом диҳем.